паҳлӯи дигари ташвишовар он аст ки дар тарҷума ва овоздиҳии ин гуна силсила филмҳо ки барои фарҳанг урфу одат ва ғояҳои асолатшиносии мо бегонаанд, ҳунармандони соҳибтаҷриба ки дорандаи унвонҳои баланд мебошанд, комилан аз зиракии сиёсӣ фаромӯш кардаанд. Падарам шуморо зинда намегузорад. рӯи падарут сиёҳ. абла канъонро заҳролуд кардан мехостӣ. таъсири идеологияи бегона ба ҳар восита, аз ҷумла силсила филмҳоянд ки ҳатто дар ошхонаву тарабхонаҳо номгӯи таомҳои миллии моро дигар кардааст. таври сиёсатмадорони сатҳи ҷаҳонӣ аз қадим то ба имрӯз мегӯянд, барои пиёда кардани ҳадафҳои бузург яке аз роҳҳои санҷидашуда ва консептуалӣ ин аз байн бурдани асолати миллӣ ё дастовардҳои фарҳангӣ ба ҳисоб меравад. гар чизи дигар, масалан таблиғи фарҳанги бегона ва ё зӯроварӣ, таъсири он барои идеология ва рахна задан ба ғояҳои миллии тамошобинони дилхоҳ давлат манфӣ хоҳад буд. бо пешрафти технология ва рушди ҷаҳон аҳолии мамлакат ба маводи зиёди видеоӣ дастрасӣ пайдо намуданд ва байни аҳолии кишвар тамошои силсила филмҳо ва ё ба истилоҳ сериалҳои хориҷӣ низ роиҷ шуд. аксари ин силсила филмҳо таблиғгару пешбарандаи фарҳангест ки ҳадафҳои хосро дорост. албатта он барои мо бегона. олами синемо таъсиргузор аст ба ҷомеа. мунаққидони соҳаи мазкур бар он ақидаанд ки коргардонҳо то 40 соли қабл филмҳое рӯйнавор меоварданд ки тамошогаронро ба инсондӯстӣ ва муҳаббат ба зиндагӣ талқин мекард. ин принсип ё усул то раф мавқеи худро дигар кардан дорад ва имрӯз мо дар кинофилмҳо чизи дигареро мушоҳида мекунем. масалан зӯроварӣ, пас задани шаъну шарафи инсон, дигаркунии таърих, пиёда шудани урфуодат ва фарҳанги бегона. тавре гуфтем, ин раванд ба афкори ҷомеа воқеан таъсиргузор аст. пас чӣ кор бояд кард? вақти он расидааст ки мо ҳарчи зудтар ва бештар дур бошем аз тамошои чунин филмҳо ва тақлиди амалҳоро аз саҳнаҳои ин гуна филмҳо ба хонаводаи худ раҳ надиҳем.